Ассалому алайкум дӯстон, дар ин видео ман ба шумо тарзи истифода бурдан ва маълумоти иловагиро дар бораи переводчик яъне тарҷумон S80 Pro нишон медиҳам. Биёед якҷоя мебинем. Дар комплекташ худи переводчик бо дизайни бисёр хуб ки дар даст удобни аст. Дар тарафи рост дорад кнопкаи дута кнопка барои галасовой перевод. Дар инҷа дорад кнопка барои фотоперевод ки сурат гирифта перевод мекунад. Дар болош дорад ҷои наушник ва флешкарта монанд. Вақте флешкарта мемонед метавонед видео тамошо кунед ё аудио гӯш кунед. Дар инҷа бошад ҷои заряда монданаш. Дар тарафи дасти чап дорад ҷои пасту баланд кардани овоз. Ино мекунем. Дар инҷа ҳаст онлайн перевод ва офлайн перевод. Яъне дар онлайн перевод метавонед бо интернет тарҷума кунед. Бо интернет чанд забон мешавад? Бо интернет метавонед то 138 забони рӯи дунёро тарҷума кунед. Забонҳои машҳур то забонҳое ки кам истифода мешаванд. 138 забон дар ин переводчик ҳаст. Яъне бо интернет кор мекунад. Бе интернет 138 забон кор намекунад. Чӣ хел кунем ки бе интернет кор кунад? Бе интернет фақат забонҳои машҳурро метавонед тарҷума кунед. Забонҳои машҳурда 19 забон дохил мешавад. Инҷа медроем барои забонҳои машҳурро перевод кардан. Инҷа дорад офлайн перевод. 19 забони рӯи дунёе ки машҳуранд, аммо метавонед бе истифода аз интернет тарҷума кунед. Махсусан хитоӣ, англисӣ, ҷопонӣ, фаронсавӣ, германӣ, испанӣ, русиягӣ, кореягӣ, италиянӣ, португалӣ, ҳиндӣ, дач, индонезия, таӣ, арабӣ, кантонский язик, хитоӣ, ветнамӣ ва тамом. 19 забони машҳури ҷаҳон ки бе интернет кор мекунад. Яъне шумо метавонед забони русиро интихоб кунед. Касоне ки метавонанд забони русиро интихоб кунанд ва касоне ки бо забони англисӣ метавонанд забони англисиро интихоб кунанд, ба дигар забонҳо тарҷума кунанд. Мо забони русиро интихоб мекунем аз тараф ки худмон гап мезанем. ҳам метавонед аз сенсор истифода баред, ҳам метавонед аз кнопкаи тарафи росташ истифода баред. Дар инҷо мо гирифтем забони русӣ ва забони англисиро перевод кардан. Ба русӣ ба англисӣ перевод кардан. Здравствуйте, как дела? Hello, how are you? I am good. How about you? Я в порядке, а ты? Чӣ хел ки дида истодем бе интернет кор мекунад. Инҷа мо Wi-Fi киштагем бе интернет забони русӣ ба англисӣ кор кард. Биёед хитоиро месанҷем. Забони хитоӣ. Здравствуйте, как дела? 你好，你好吗？ Ни хао, ни хао ма. Привет, как дела? Биёед тез кор мекунад, бисёр хуб. Дар инҷо метавонед забонҳои онлайнро бо интернет кор кунед. Wi-Fi-тона гирён мекунед. Забонҳое ки дар 19 забон дохил намешаванд, махсусан забонҳое ки машҳур нестанд, метавонед тарҷума кунед. Дар инҷо ҳаст забони узбекӣ. Забони узбекӣ аст дар онлайн. Забони форсӣ ҳаст. На персиан. Забони форсӣ ҳам дорад, забони узбекӣ ки дар мо истифода мебаранд дар Тоҷикистон. Дар онлайн ин забонҳоро метавонед тарҷума кунед. Инҷа дорад бо фото перевод дорад, яъне сурат гирифта перевод мекунад. Сурат мегиренед, худаш перевод мекунед. Инҷа забонҳоро интихоб мекунед. Забони ҳами текст чизе боша, инҷа забонша интихоб мекунед ва забоне ки шумо мехоҳед ба он забон тарҷума кунед, тарафи сирхишта мемонед.
баъд группаҳои перевод дорад. инҷо бо диктофон дорад, запис мекунад. чат gpt дорад ки саволҳои дилхотона метавонед аз инҷа пурсен. телефонни перевод дорад, яъне ба телефонтон пайваст мекунед, иш дар кор намешавад худмонда. инҷо боз як функсия дига дорад, изучени язика, яъне забономӯзӣ барои талаффузро дуруст кардан. мо интихоб кардем забони русӣ ба англисӣ, яъне мо забони русӣ гап мезанем ва забони англисии худро, талаффузи худро дуруст мекунем. Привет. Hello. тарҷума шуд ва хачара меҷиқем ва дар ин ҷо мо талаффуз мекунем бо забони англисӣ. Hello. Hello. чӣ хеле ки дида истодед, баҳои мо 100, яъне мо тавонистем дуруст талаффуз кунем. ҷа стандарти, яъне боз овози мо. Hello. Hello. бисёр функсияи хуб аст барои талаффузро дуруст кардан. баъд боз функсияҳои дигараш дар ин ҷо ҳастааст. метавонед конвертер барои қурби асрорро чен кардан. боз дорад соатҳои ҷаҳонӣ ки дар куҷо соат чанд аст, дар кадом давлатҳо соат чанд аст. баъд диктофон дорад, запис мекунад вақте ки шумо флешкарта мезанед. инҷа метавонед вақти флешкарта мезанед аудиоро гӯш кунед ва видео гӯш кунед. метавонед аз мағозаи Боронсор бо нархи дастрас фармоиш диҳед. марҳамат, муроҷиат намоед. переводчик, тарҷумон S80 Pro.